салом бинандагони азиз, дар ин навбати барномаи Инстафейсро аз сомонаи оилатиҷаи манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам ман Усмонзода Меҳроншӯ. Абдурозиқ блогер ва сарояндаи 18 солаи тоҷик мебошад. ӯ бо ҷустаи хурди худ тавонистааст тамоми ҷаҳонро ба ҳайрат оварад. Абдурозиқ дар саҳифаи инстаграми худ ки зиёда аз 2.5 миллион обуначӣ дорад, як наворе нашр кард ки дар он ӯ бо ҳунарманди шинохтаи Ҳиндустон Салмонхон бо ҳам вохӯрдаанд. дар ин навор Абдурозиқ бо забони ҳиндуӣ дар назди Салмонхон суруд мехонад. пас аз итмом расидани суруд Абдурозиқро Салмонхон бо зону нишаста ба оғӯш мегирад ва тамоми иштирокчиён ба ӯ каф гуфта аҳсан мехонанд. ин наворро обуначиёни тоҷикаш низ хуб қабул карда гуфтанд мо бо ту ифтихор мекунем. Мубориз Усмонов ровӣ ва сарояндаи хушовози кишвар аст ки мухлисони зиёди худро дорад. 2 рӯз қабл ин сароянда клипи нави худро дар сомонаи YouTube бо ҳамроҳи Ғайбулло Турсунов бо номи бовар намудам нашр кард. ин видео дар як шабона рӯз дар YouTube канали Мубориз Усмонов зиёда аз 30 000 ва дар YouTube канали тамошо зиёда аз 25 000 нафар тамошо карда баҳои баланд доданд. ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Афзалшоҳ Шодиев 60 сола шуд. Афзалшоҳ Шодиев аз зумраи сарояндагонест ки қариб ҳамаи сурудҳояш верди забонҳост. консерте ки дар шаҳри Панҷакен дар назди президент баргузор шуда буд ва чанд рӯз қабл аз консерт номи ин ҳунармандро хат заданд ки ҳамагон аз он норозигӣ баён карданд ва мехостанд фикри ин ҳунармандро оиди хат задани номаш дар консерт бидонанд. бахшида ба зодрӯзи эшон сомонаи пресатиҷе мусоҳибае бо ин ҳунарманд анҷом дод ки дар он ҳунарманд дар бораи хат задани номаш аз консерт чунин гуфт: ман ба ин чизҳо парво ҳам надорам ва зиқ шудан ҳам нестам. муҳим ки маро халқ эҳтиром мекунад. бузургтарин унвон эҳтироми халқ аст. дар як консерт ширкат кардану накардани ман ҳеҷ аст. ба чизҳои майдачӯида аҳамият ҳам намедиҳам. ҳамеша дар пайи эҷод ҳастам. чунки ман ҳунарманде ки халқи Тоҷикистон ман эътироф кард. Комилҷон ва Қобилҷон Зариповҳо ки падару писар ҳастанд, яке аз сарояндаҳои беҳтарини кишвар ба ҳисоб мераванд. 3 рӯз қабл YouTube канали Panshare Media як дуэти онҳоро бо номи арӯсӣ дар канали худ нашр кард ки дар як шабонарӯз зиёда аз 10 000 нафар тамошо карда баҳои баланд доданд. امشب که شبی توی است عالم همه دل جوی است امشب که شبی توی است عالم همه دل جوی است. ин суруд бисёр дар сатҳи олӣ сароида шуда тамоми анъанаҳои миллӣ дар он дида мешавад. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳанг ки манзуратон гардондем. моро бо хабарҳои ҷадид дар сомона ва шабакаҳои оилатиҷа интизор бошед.